дар аксияи мазкур ҷавонону мардони деҳа ба хотири пост доштани урфу одат ва шод гардондани рӯҳи гузаштагон дохил ва беруни оромгоҳи маркази ҷамоатро аз хору хас ва сангу чӯби зиёдатӣ тоза карданд. Саид Ҷамол Абдуллоев нигаҳбони оромгоҳи деҳаи фидокор мегӯяд ки бо ташаббуси Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Вахш чунин аксияи ба маврид ташкил ва гузаронида шуд. ба масъулин иттилоъ доданд ки сокинони деҳа низ иқдоми саривақтии ҳизбро ҷонибдорӣ намуда бо нерӯи дучанд дар тоза кардани оромгоҳ саҳми худро гузошта истоданд. мардуми деҳа дар якҷоягӣ бо аъзоёни ҳизб роҳи оромгоҳро сангфарш намуданд. дар дохили оромгоҳ зиёда аз 300 адад дарахтони сояафкан шинонида шудааст. ҳамчунин масъулин аз рафти симхонаҳои иловагӣ ки дар назди муассисаи таълимии рақами 15 деҳаи фидокор ҷойгир мебошад дидан карданд. бинои мазкур аз 2 ошёна ва 12 симхона иборат буда аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ сохта ба истифода дода мешавад. бо сохта ба истифода додани ин бинои иловагии муассиса шароити ҷои нишаст ва таълим дар мактаб фароҳам оварда мешавад. Искандар Давлатов, Маъруф Назиев, Намузали Эргашев, Ноҳияи Вахш, Ахбор.